алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон бахайр бошад. Умедвор ҳастам ки шумо хубу тансиҳат ҳастен ва навори имрӯзамона бошад якҷоя сар кардем. Имрӯз мо дар шанбе, рӯзи оддихӣ соат 3:30 бигем да қариб. Ва имрӯз хостем ки баҳри шумо бо як влог кунем, видео кунем. Иҷа мо кати шавҳару Мансур берун буромадем, намедонем оли куҷо мерем. Ягон Лимпопо, ягон ҷо рафтанӣ ҳастем, лекин намедонем куҷо. Ана ҳавом набинед чӣ хушрӯй. Ранги ҳавои баҳор барем. Дина парирӯз хунук кардаги буд, даже камтарак барфам зад, барфу борон якҷоя. Имрӯз боша ҳаво беҳад хушрӯ. Ана Мансур боша ин пуфакро динуш гирифтан. Чикор мекунӣ пуфака? хай дӯстони азиз тамошо кунед. Тарафҳои хонаи мо Кореяи Ҷанубӣ, шаҳри Дегу. Ира бинен. Кореяда ҳолиам арча, светомузика, ҳамха чизо ҳастай. Барои ки Корея соли навшона ҷашн нагирифтиянд. Ё соли нав ба дертарак ҷашн мегиранд. Ами 1 феврал. Инам хи сар мешавада. Барои ами Кореяда ҳоли муҳити солнавӣ ҳастай. Мансур одиам пуфака мекафонӣ. Дадаш уҷа магазин рафтан, куҷа рафтан ки мо инҷа зудат кардастем. Коляскамо боша, она уҷа давай бинед. Онаҳа, коляскамо да уҷа истода. Мо боша пешнами пуфакуда. Дӯстони азиз, ҳаминҷа ман миннатдории худро ба ҳамаи шумо мерасонам ки дар видеое ки охирон бор партофта будам, беҳад суханҳои хуб навистен. Боварӣ дорам ки апае ки ҳамин комментарияша нависта буд, дар бораи зиндагиш нақл кардаги буд, боварӣ дорам ки беҳад хурсанд мешавад ва боз чанд нафаре буданд ки пешниҳодҳо доданд ки мисол кадом намуд дору ҳаста истифода бара. Гуфтам хеле пешниҳодам буд. Ман ҳамаи шумо миннатдор ҳастам. Ташаккури зиёд ки бо мо ҳастем дӯстони азиз. Ира бинед Мансур намемонам ва гап занам. Насиб иншоалло дӯстони азиз ки ҷое ки рафтем бо ҳатман шумодам навор мекунем. То охири влог бо мо бошед. Тамошо кунед. Тегу Мансур, тег. Як шаблон мезонатина. Ина метроҳои Кореяи Ҷанубӣ. Шикаста? Ана ӯзгирӣ мекунам. Дӯстони азиз, ҳозир мо дар метроем. Чӣ хеле ки гуфтам, тарафҳои Лимпопо рафтани будем, не ки Лимпопо нарафтем. Ҳозир боша тарафҳои центр рафтастем. Иҷа метро ва хостам ки камтарак ами даруни метро чизоша шумодам нишон диҳам. Ҳар гуна либосову ҳар намуд чиз ҳастай даруни метрода. Метрода бо метавонӣ ки ба нархи арзонтар ёбӣ ами либосу дигар чизора. Ана иҷа боша я намуд чикени корейский мефурӯша, беҳад ба маззаи ва маззаи хеле ширинак дорада. Баъд ки ами биёем ҳами центр, чикен нахӯрда намеша гузаштан. Ба бисёр вақт шавҳарам мегӯяд ки ту барои ами чикен центр мебиёӣ гуфта. Барои ами хайнакам чикенам гирифтем. Ин рӯз боша очирад беҳад бисёр. Дӯстони азиз, иҷа бошад румол. Корейсо хай румол намебандану, не ки покистониҳову дигар миллатҳо ки истифода мебаранд, мисол сатру дигар чизо мебанданд. Барои ами ҳама вақт румолу шарф ҳамха чизо ёфт мешавад Кореяда. Ана иҷа боша наскиву ҳар чизои дигар. Чӣ хеле гуфтам иҷа дар нарх арзонтаракай. Ия бинен чӣ қадар очирад бисёр барои ами чикене ки мехарем беҳад бинен очирад бисёрай. Ҳам имрӯз рӯзи оддихӣ, ай ҳамин сабаб бисёр одам. Ина қариб ки
15 минут мо очередь нигоҳ кардем. Манам халички но мефурӯшанд. Як бутилка чарабки метиҳанд. Метавонӣ ки сабоӣ кунӣ, хеле хурда равия мешава. Ёки агар хоҳӣ метавонӣ шишта ҳамун ҷое ки ҳастай, ҳамун ҷо метавонӣ шишта хӯрӣ ёки сабоӣ кунӣ. Иҷа боша намехалай метро омадем, центр ҳастем. Ира бинем чӣ қадар мардум ҷамъ шудиянд. Иҷа як баскетболисти машҳур будай, ҳама инами мардум барои ҳавай ҷамъ шудагӣ сурат гирифтестанд, баъд нигоҳ кунем бозӣ кардестанд, ҳама ҳавая тамошо кардестанд. Ростикам намедонам кияй, намешиносем, якум бор дидестам. Хай агар ягонтатон шиносену донем, нависем комментарияда. Ҳама суратгирӣ, катиш савол ҷавоб кардестанд. бовар кунед нами ҷое ки мо истодагем ҷои дилхушӣ астеда, дар омада ҳар намуд бозиҳо мекунем. Ҳама мардум ҷамъ шуда омада сурат гирифтестанд, катиш сурат гирифтестанд. Намхеле лекин нашинохтем шамо кие. Иҷада бо айқафои шаурмапазӣ. Ана даруни шаурмада ман миқа чиз метосам. Капуст, помидор, баъд нахе картошка бу. Яъне наггетс аста ки ёрам реза накардам, ҳозир резашо мекунам. Баъд наминамуд соус. Соусша ба чӣ тайёр кардагим? Майонеза бо я намуди дига звирабой борин чиз. Буд намхели дохтум, кетчуп надохтум. Ямоди дига соус кати, майонез айчо кардам. Хулас намха чиз кати ҳозир я шаурмаи сочни мочни тайёр мекунам. Беҳад осонакай, ҳам хеле теза тайёр мешава. Шаурмаҳомон бошад, лавашомон бошад, да морозилник буд, сахт ҳозир як ами 50 секунд ҳами қадар да чӣ мемонем, микроволновка мемонем, гармаки вай мешава. Мулоимак мешава боз. Инам хеле дӯстон азиз, ҳозир бо тамоша мебинем чӣ хел тайёр мешава. Ина шаурмаро дохтум даруни микроволновка. Нем секунд мондум ша. Хай мебинем агар ки гарм нашид бо айсар мемонем ша. Бро бо столча.
اینا ببینید اینجا دست چیش آورده مونده. اینجا اکمال یاردم میتیا. اینا دوستان عزیز لواشوی ما تیار شدن. گفت که او متشید. مرزیل نده بود سخت بود. میکروفون خودم 1 مینوت بگیم ده نکموندم. موقعی ما کی گرم کشید. واسه باشم خیلی جمعی پیشون میگیریم. این ویدیو را باشه به مونتاژ هم خیلی کسی اینم خیلی میپرتم. بسیار وقت چی میکنم. اول کامیرا میکنم بعد چی میمونم. اوز میمونم. واسه باشه نه. اینم خیلی گیم. وای. خیلی که هستم خیلی. بسیار وقت چی میکردم. بودرین کسی میکردم. هوجی باشه یکم برای کی به کپوس کردم. نمیدونم چی میبیه. این فکر کنم میبیه. بودرینگوی کریه. خیلی مزه نداره. یا خیلیشم خیلی چکی. فچای عموما بوی مزه نداره. پامیدوروش هم روزی بیمزش دیگه. پامیدور بودرینگوی خودم به حد مزه. اینجا میبیه دیگه همه چیزی وقتا یاد میکنی. ما تو همین وقتا چی نمیافتم. چی میگن؟ زلین و پیوز است یا نمود. کنم خیلی وقتی نمیافتم. اون روز یافتم در بزرگ کامیرا کردم بزرگم. یافتم همین قبوار کنین با مزه. خیلی میپیچونی میگیریم. خیلی دوستان عزیز همشه امی درس کردی تیار میکنیم. اصلا نکای حتما کنین. امی ابر کنین دیگه عادت میکنین. اصلا گفته هر وقت بعد کدام میگیریم. این دوستان عزیز شاورمای مرام تیار شد. کافرم درونشون بینید. اینم خیلی با مزه اومده. کپوس کتی هم با مزه میشه. دوستان عزیز همینجا که نوار رو به انجام میرسونیم. امیدوارم که نوار ما به شما پسند آمد و باقی سلامت در کانال خدا باشید. دستگیری کردن و گذاشتن لایک رو فراموش نکنید.